мавриди зикр аст ки баҳри рушди соҳаи варзиш дар мамлакат таъмини тарзи ҳаёти солим, ҷалби ҳарчи бештари ҷавонону наврасон ба варзиш, муҳайё намудани шароити мусоид баҳри рӯ овардани истиқоматкунандагони шаҳри Душанбе ба варзиш давоми солҳои охир зери сиёсати варзишгаронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдому tashabbusҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳудуди ноҳияҳои шаҳри Душанбе майдончаҳои хушсохту муосири варзишӣ бо шароити лозимаи машқу тамрин ва васоити дилхушии кӯдакону наврасон расман ифтитоҳ гардиданд. Соли 2018 бо мақсади татбиқи ҳадафмандонаи сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат дар соҳаи варзиш, раисати Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон майдончаи варзиширо воқеъ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, хиёбони Рӯдакӣ 191 бунёд намуда барои истифодаи мақсаднок ба сокинони шаҳри Душанбе пешниҳод намуд. Бо гузашти вақт майдончаи варзишии мазкур таъмирталаб гардида рӯ ба харобӣ оварда буд. Бо мақсади иҷро намудани талаботи банди 2 сархати 4 протоколи ҷаласаи назоратии назди раиси шаҳри Душанбе аз 13 феврали соли 2024 раисати донишгоҳ барои бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта дар майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдакон воқеъ дар хиёбони Рӯдакӣ 191 тадбирҳои таъхирнопазир андешида дар майдончаи мазкур корҳои таъмирӣ гузаронид. Иҷрои корҳо тибқи меъёрҳои таъмирию сохтмонӣ бо сифати баланд ба иҷро расонида шудааст. Ҷои таъкид аст ки чунин иқдому tashabbusҳои созандаи ҳукумати кишвар барои рушди соҳаи варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим, омода гардидани варзишгарони касбӣ шароити мусоид фароҳам оварда, боиси рушду ташаккул ва таҳкими идеяи миллати солим мегардад.